дар доираи сафари кории президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ дар деҳаи сайроби ҷамоати деҳоти Панҷоб бо иштироки намояндагони ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон корхонаи коркарди сангу шағали ҷамъияти саҳомии пӯшидаи дӯстии Ҳамадонӣ мавриди истифода қарор дода шуд. корхонаи саноатӣ дар ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ аз зумраи иншооти ҷашнӣ ба истиқболи 35-солагии истиқлоли давлатӣ маҳсуб ёфта, он дар доираи ҳадафҳои муҳими стратегӣ саноаткунонӣ бо суръати мамлакат аз тарафи соҳибкори маҳаллӣ Шукри Худо Раҳмонов бунёд шудааст. мо аз иқдомҳои созандаву бунёдкоронаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон рӯи илҳоми тоза гирифта тасмим гирифтем, ки корхонаи коркарди сангу шағал бунёд намоем. корхонаи мо асосан ба истеҳсоли сангу шағал машғул аст. кӯшиш намудем, ки саҳми худро дар рушди саноаткунонӣ бо суръати кишвар гузорем. корхона дар як соат иқтидор дорад, ки 120 метри кубӣ сангу шағалро коркард намояд. бо бунёд ва ба фаъолият оғоз намудани корхона 20 нафар сокини маҳаллӣ бо ҷойи кор таъмин гардиданд. корхона дорои муосиртарин хатҳои технологӣ буда масоҳати умумии он 12 гектарро ташкил менамояд. саноат, маърифу тандурустӣ, кишоварзӣ, варзиш ва сайёҳӣ аз ҷумлаи самтҳои маҳсуб меёбанд, ки дар ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ бо саҳму иқдоми соҳибкорон рушд менамоянд. аслан ба рушди ин ва дигар самту соҳа таваҷҷӯҳ ва дастгириҳои ҳукумати мамлакат замина гузоштааст. иншооти зиёд ва дорои тарҳу таъиноти гуногун, ки дар доираи сафари кории пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ ифтитоҳ шуд, рушд ва дастовардҳои ноҳия дар муҳимтарин самтҳоро бозгӯ мекунад. корхонаи коркарди пахта дар деҳоти Панҷоб аз ҷумлаи иншоотест, ки ба фаъолият оғоз намудани он ба ташаккули соҳаи саноат замина мегузорад. корхона дорои муосиртарин хатҳои технологӣ буда, тибқи лоиҳа имкон дорад, ки дар як соат 2300 килограмм пахтаро коркард намояд. пахта барои коркард аз хоҷагиҳои деҳқонӣ харидорӣ шуда дар анбор, ки иқтидори ғунҷоиши 1000 тонна маҳсулотро дорад, бо риояи талаботи бехатарӣ нигоҳ дошта мешавад. шумораи кормандон, ки ҳоло 30 нафар аст, дар мавсим ба 100 нафар баробар карда мешавад. бо истифода аз дастгириҳои ҳукумати мамлакат аз бахши хусусӣ соҳибкор ният дорад, ки дар шафати корхона бо насби хатҳои нави технологӣ истеҳсоли равғанро оғоз намуда, дар тақвияти маҳсулоти ватанӣ ҳисса гузорад. дар ҳошияи сафари кории президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ дар деҳаи сафедоби ҷамоати деҳоти Панҷрод маҷмӯаи варзишии Академияи дастаи футболи сарҳадчӣ таъсис дода шуд, ки дар он ду майдончаи замонавии варзишӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. иншооти мазкур дар доираи нақшачорабиниҳо бахшида ба истиқболи шоистаи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби оилаи Юсуфиҳо бунёд гардид. иншоот бо сифати баланд ва ҷавобгӯ ба талаботи замони муосир бунёд гардидааст. дар атрофи он корҳои ободониву сабзкорӣ низ анҷом дода шуданд. ба истифодадиҳии чунин иншооти замонавӣ имкон медиҳад, ки дар оянда мусобиқаҳои варзишӣ ташкил гардида, ҷавонону наврасони деҳаҳо байни ҳам сабқат намоянд. миннатдории худро ба пешвои муаззами миллат мерасонем, ки чунин як шароити хуб, як фазои ватандӯстӣ барои мо муҳайё карданд ва ташаккури зиёд барои оилаи Юсуповҳо мегӯем, ки дар ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ ҷамоати Панҷрӯ деҳаи Кодара як майдончаи бозии соҳилӣ, яъне дар қум ба тамоми шароитҳое, ки байналмилалӣ ҷавобгӯ ҳастанд, сохта ба истифода дода шуд. аз ин пас дар майдончаҳои варзишӣ ҳам дар бозии соҳилӣ, ҳам дар болои алаф дар газон бозӣ машқи тамринҳои худро ба роҳ мемонанд ва албатта ин дар оянда барои пешрафти соҳаи футбол дар ҷумҳурии Тоҷикистон ва берун аз кишвар метавонад, ки як малакаву маҳорати бозингарони моро дар сатҳи баланд бардорад. сокинони деҳа аз кушодашавии маҷмӯаи варзишии Академияи дастаи футболи сарҳадчӣ ва ду майдончаи замонавии варзишӣ хушҳол гардида изҳори сипос намуданд. бунёди чунин иншооти замонавӣ ба рушди соҳаи варзиш заминаи мусоид фароҳам оварда, умед аст, ки наврасону ҷавонони ин гӯшаи Тоҷикистон дар оянда дар бузургтарин бозиҳои футбол
иқбол ватану миллатро муаррифгар бошанд. мавриди зикр аст ки оммавигардонии варзиш ва тарғиби тарзи ҳаёти солим дар мамлакат зери таваҷҷӯҳи махсуси роҳбарияти олии кишвар қарор дорад. ташрифи навбатии пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба ноҳияи мир саид алӣ ҳамадонӣ дар маҷмӯъ ба таъмини сатҳу сифати зиндагии сокинон мусоидат намуд. норасоии оби нӯшокӣ дар деҳаи меҳнатобод ки аз лиҳози афзоиши аҳолӣ ба миён омада буд дар ҳамин рӯз бартараф гардид. хатти оби нӯшокӣ аз масофаи 2400 метр тавассути қубури дорои қутри сад оварда шудааст. 40 нуқтаи об ки дар 11 кӯчаи деҳаи меҳнатобод сохта шудааст замина гузошт ки ин манбаи ҳаёт ба 280 хоҷагӣ пурра дастрас бошад. ҳалли боз як мушкил норасоии оби нӯшокӣ дар деҳаи меҳнатободро натиҷаи таваҷҷӯҳ ва тадбирҳои роҳбари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҷиҳати таъмини зиндагии босаодати мардум унвон карданд. ин тадбир ки аз ҷумлаи талаботи 17 ҳадафи рушди устувор аст нуфузи тоҷикистонро дар арсаи ҷаҳонӣ боз ҳам афзун мекунад. дар заминаи таъмини зиндагии шоиста ва дастрасӣ ба хизматрасониҳои босифати тиббӣ шумораи аҳолӣ дар ноҳияи мир саид алӣ ҳамадонӣ ҳамасола афзоиш меёбад. ин раванд талабот ба ҷойи нишаст дар муассисаҳои таҳсилотиро бештар менамояд. тибқи маълумот шумораи хонандагон ҳамасола то 2500 нафар зиёд шуда зарурати бунёди иншооти нави соҳа ба миён меояд. бо мақсади пешгирӣ аз ҳолатҳои норасоии ҷойи нишаст ва таъмини шароити мусоид дар раванди омӯзиши илму дониш дар назди муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии рақами 44 ва 30 синфхонаҳои нав ифтитоҳ шуд. ин маросим бо иштироки намояндагони ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар рӯҳияи идона сурат гирифт. 4 синфхонаи иловагӣ дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 30 воқеъ дар деҳаи меҳвари ҷамоати чӯбек сохта шуда барои ба таҳсил фаро гирифтани 240 хонанда дар ду баст пешбинӣ шудааст. синфхонаҳо дорои шароити хуби илмомӯзӣ буда бо айёниятҳои хониш муҷаҳҳаз мебошанд. маориф ва рушди он дар сиёсати иҷтимоии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон мавқеи меҳварӣ дорад. аз ин лиҳоз моро зарур аст ки ба сифати таҳсил истифодаи хуби шароиту имконот ва дар рӯҳияи худшиносии миллӣ тарбия намудани насли ояндаи миллат таваҷҷӯҳи бештар зоҳир намуда дар амалӣ гаштани ҳадафу нақшаҳои ояндасози роҳбари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон нақшгузор бошем. имрӯз дошан роҳбарияти вилояти хатлон зимни суҳбат бо ҳайати омӯзгорон